Мафтуна? Афанди, ти қасол да куҷо будӣ? Ман туро қакофтум наёфтум. Ма ҳамиҷода будам. На ки ту набудӣ. Ман туро 5 сол меша мекунам. Ту да куҷо будӣ? Бовар мекунӣ, ман даи 5 сол ранги ту наёфтум. Ту ҳозира тоқаем. Марам ранги ту наёфтум. Ту ҳозира марам тоқаем. Занак, чӣ гапайҷа? Кӣ? Ия гадо, танга пурсид, надоштум надодумша. Рафтем. И замона раби наглада чашма нигоҳ мекунад дурӯғ мегӯӣ. Ӯ мега тоқаем. И барвақт шу доштай. Тоба. Оҳ, бачам омаде? Ё кӣ будан мардак? Ё гадо будан. Танга пурсидан надоштум. Хе рафтем.